салом алейкум бародаро. Шумо например ай Тоҷикистон ба шаҳри Москов омаден, заден регистратсия карден, регистратсия баромад липи фаршиви я милиса меқапата даба задани хнестар месузи 5000 бода пешони депорт. Ҳами чӣ дар корай бародар? Айн бародарое ки ҳози проблемаи регистратсия доранд, регистратсия оригинални девона регистратсия доранд. Як бародари тоҷики мо регистратсия мекуна, продление мекуна, патент, РВП, вид на жительство, ҳама чӣ бо отвечат мекуна. Бидурои хати нами гап занен, ҳамкорӣ кунен, регистратсиятон мекуна, бо даба заданих мезана, роитон мекуна. Ина бародар даба заданих ному фамилият биромад. Мақсади гап ту метони барои айдими корот шавӣ. Инами надписда поён набинен номи инстаграмаш, номерои телефонаш. Бародари тоҷики худ монад. Чақчақ кунен, ҳамкорӣ кунен.